салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чига ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ма барои шумо як секрети имоя нишон метиҳем ки вақте шумо дар имо ягон кас ба сурат роӣ мекунед ё ки сурат роӣ мекунанд ва шумо нохост удалит мекунед, ин ҳамун суратоя чӣ хел скачат карда гирифтан дар кор. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон метиҳем. Барои ҳамин то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои скачат кардани сурат ва видеоҳои удалитшуда медароем ба программаи имо ва дар инҷа бошад меню медароем. Ай меню настройки интихоб мекунем. Дар инҷа бошад чорум функсия генерал интихоб мекунед ва дар инҷа бошад скачивание фотографии и видео интихоб мекунед ва ай кадом контакт шумо мехоҳед сурат ва видеоҳоро скачат кунед, ҳамун контакта вибрат мекунед. Мисол мегирем ин ҳамин ва кнопкаи начатро пахш мекунед. чӣ хеле ки мебинед скачат шудаи. бахшиш ки связ камтар суз. хай вазъияти Тоҷикистона ҳаматон медонед. фикр мекунам ки хато намефаҳмед мара. видео камтар дароз мешавад ба фикри ман. хоб баъде ки скачат карда шуд, мебироен айнҷа ва ба галерея дохил мешем. чӣ хеле ки мебинед дар инҷа ду папкаи зиёдтӣ пайдо шуд. якташ суратҳои дар имо буда, якташ видеоҳои дар имо буда. ҳам видео ҳам суратҳое скачат кард ва шуморо метонед суратҳоям хеле гумшударо ёбед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид.